расман муҳориба дар вазни сабук байни ҳаштум рақами рейтинг Арманд Сарукян бо рекорди 19-3 ва Йоахим Силва бо рекорди 12-3 рӯзи 17 июн дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментаре нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. имрӯз аввалин пресс-конференсия ва муҳорибаи рӯбарӯи ҷангори пешинаи UFC Nate Diaz ва блогер ва боксёр Джек Пол баргузор гардид. биёед тамошо мекунем. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи онҳо рӯзи 5 август бо қоидаҳои бокс баргузор мегардад. ба фикри шумо дӯстон, дар ин муҳориба кӣ ғолиб шуда метавонад? довталаб барои камарбанди вазни нимёна UFC Колби Ковингтон оиди муҳориба зидди Ислам Махачев фикрашро баён кард. ҳамаи кор ба монанди дафъаи гузашта ба анҷом мерасад, вақте ки ӯро дар UFC ба нокаут равон карда буданд. ҳамон шахсе ки Исламро ба нокаут равон карда буд, ман ӯро барои ин муҳориба омода карда будум. ман ба ӯ гуфтум ки бояд чӣ кор кунад ва ӯ корҳои гуфтаи маро карда Исламро ба нокаут равон кард. Махачев чапдаст аст ба монанди ман ва ӯ бо чапдастон хуб ҷангида наметавонад. шумо бинед ки мундуқчаи Австралӣ Александр Волкановский ба ӯ чӣ қадар проблема сохт, дар ҳоле ки ӯ ҷангори вазни ним сабук аст. акнун ту ба вазни нимёна баромадан мехоҳӣ. ӯ медонад ки дар вазни нимёна бо ӯ чӣ кор рух медиҳад, чӣ гуна ки ин чизро Ҳабиб медонист. маҳз аз ҳамин сабаб Ҳабиб ба вазни нимёна набаромад, чунки дар он ҷо шоҳ Колби Ковингтон буд. лекин ба ман ин муҳориба писанд аст. Махачев маро дар гӯштин зада наметавонад, ӯ маро дар стойка зада наметавонад, ҳамчунин дар ҷуҷитсу ӯ маро зада наметавонад. аз ҳамин сабаб ин барои ман муҳорибаи осон аст. фикр мекунам ки ман ӯро дар давоми 3 раунд шикаст медиҳам. ин аввалин ҳимояи камарбанди ман мешавад, гуфтааст Ковингтон. дӯстон, чӣ гуна ки мебинем Колби барои муҳориба зидди Махачев розӣ аст, аммо ба шарте ки агар ӯ чемпион шавад. ва ман фикр мекунам ки муҳорибаи онҳо ба монанди муҳорибаи Конор ва Ҳабиб шуда метавонад, чунки Ковингтон аллакай чанд сол мешавад ки Ҳабиб ва дастаи ӯро пас мезанад, таҳқир мекунад ва муҳориба бо Ислам метавонад ки дар ин кор нуқта гузорад. аммо пеш аз ин ҳардуи онҳоро муҳорибаҳои муҳим интизор аст. Колбиро муҳориба бо чемпион Леон Эдвардс, а Махачевро боша муҳориба бо довталаби асосӣ ва баъд ин муҳорибаро ташкил карда мешуд. ба фикри шумо дӯстон, Ислам Махачев зидди Колби Ковингтон шанси ғолиб шудан дорад ё не? метавонем фикротонро нависен. мо боша мегузарем ба дигар хабар. чемпиони UFC дар вазни ним сабук Александр Волкановский оиди муҳорибаи Алҷамин Стерлинг ва Генри Сехудо фикрашро баён кард. фикр мекунам ки Стерлинг ғолиб шуд, аммо акнун ӯ набояд ки маро ба муҳориба даъват кунад. бигзор ки дар аввал ғалабаи бабоварӣ ба даст биёрад ва баъд ба ман визв диҳад. ростӣ ман ҳайрон нашидам ки Стерлинг дар муҳориба зидди Сехудо бо қарори на ҳамаи доваро ғалаба ба даст овард. ин ғалаба аз ӯ буд, аниқ, аммо ман шодам ки баъди ин муҳориба ӯ ба ман визв надод. лекин боз такрор мекунам ки ман барои любой муҳориба шодам, агар ки чунин муҳорибаро одамо дидан хоҳанд. аммо рақиби ман бояд ки ғалабаҳои калон дошта бошад, бояд ки мухлисон чунин муҳорибаро дидан хоҳанд, гуфтааст Волкановский. хотиррасон мекунем ки ҳам Алҷамин Стерлинг ва ҳам Генри Сехудо пеш аз муҳориба гуфтанд ки баъди ғалаба ба Александр Волкановский визв медиҳанд. аммо чӣ гуна ки дидем Стерлинг баъди ғалаба ба Шон Омели визв дод ва гуфт ки баъди Омели баъд бо Волкановский меҷангад. дӯстон, дар ҳамин ҷо навори мо ба анҷом мерасад.
фикр ақидаҳотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. То боздид хонободу сарбаланд бошен.